ду даҳшатафкани тоҷики солҳои ахир ба таблиғи ақоиди гурӯҳи тундрави давлати исломӣ машғул буданд боздошт шуданд. яке аз онҳо Парвиз Саидраҳмонов мулаққаб ба Абу Довуд ахиран дар як гузориши телевизиони Туркия дар бораи зиндоне дар шаҳраки Африни Сурия зоҳир шуд. ҳамсӯҳбатони радиои Озодӣ мегӯянд Тоҷиддин Назаров маъруф бо номи Абу Усомаи Норакӣ ҷангҷӯи дигари хатарноки тоҷик низ дар боздошт аст. ман бо ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ки ба таҳқиқи мавзӯъ машғул буд қабл аз барнома суҳбат доштам. аз ӯ пурсидам ки хабари боздошти ин ду даҳшатафкан чӣ гуна пайдо шуд. қаблан мо дар бораи боздошти Абу Довуд, Парвиз Саидраҳмонов ва Абу Усомаи Норакӣ, Тоҷиддин Назаров хабар доштем, вале ин хабарҳо пурра тасдиқ шуда набуданд. аз ҷумла мо бо одамҳое тамос доштем ки Абу Давуд бо онҳо дар тамос буд ва мегуфт ки дар боздошт аст, вале макони боздошташро ки дар Сурия аст ё Ироқ ё Туркия намегуфт. аммо гузориши телевизиони хабари Туркия ки аз зиндони Африни Сурия гузориш дод нишон дод ки Абу Давуд дар он ҷо дар боздошт аст. ӯ суҳбат кард, ҳарчанд номашро дурӯғ Фирдавс муаррифӣ кард, вале иқрор шуд ки аз Тоҷикистон аст. дар бораи Абу Усома ҳам аз ду-се манбаъ хабар ёфтем ки дар зиндони Ҳаққулъумри вилояти Дер аз-Зор қарор дорад. иттилоое ки мо дорем, Абу Довуд ва Абу Усома то моҳи феврали имсол дар Бағӯз, охирин минтақаи ҷангиёни Доиш ки дар даст доштанд ва шикаст хӯрданд қарор доштанд. пас аз шикаст зоҳиран онҳо бо қасди берун шудан аз Сурия фирор карданд, вале аввал аз ҷониби ҷангиёни курд боздошт шуданд ва баъдан феълан тавре медонем дар дасти ҷангиёни турк қарор доранд. мумин чаро боздошт ва хусусан бозпурсии ин ҷангҷӯён чӣ аҳамияте дошта метавонад? бубинед ки мақомоти Тоҷикистону Русия аз Интерпол, полиси байналмилалӣ расман тақозо карданд ки дар боздошти ҳарду ин ҷангҷӯи тоҷик мусоидат кунад. ҳарду ба таррезии даҳо амали террористӣ дар хоки ду кишвар ва ҷалби даҳо нафар ба сафи Доиш муттаҳам мешаванд. дар ҳамлаи террористӣ Стокҳолм, пойтахти Шветсия даст доранд. онҳо бо Гулмурод Ҳалимов, полковники фирории тоҷик тамос доштанд ва дар наворҳо дида мешуд ки аз ҷумла Абу Довуд канори ӯ қарор дорад. аз ин рӯ боздошти онҳо хабари муҳим аст ки бисёре аз ҳамлаҳои террористиро аз дохили Доиш медонистанд ки дар кадом кишвар чӣ гуна ва бо дасти киё онҳо амалӣ шуданд. шояд гурӯҳҳои хуфтаи Доишро ки феълан ба гуфтаи коршиносон дар Русия ва Тоҷикистон ва дигар кишварҳои аврупоӣ қарор доранд, ин ду нафар бидонанд ва ба мақомот метавонанд дар бораи онҳо иттилои бештар бидиҳанд барои ошкор шуданашон. ташаккур аз Мумин Аҳмадӣ барои суҳбат дар мавриди дастгир шудани ду ҷангҷӯи тоҷик ки дар пайгарди байналмилалӣ қарор доштанд.